ба хости Аллоҳ ва ба сабаби ҳиҷома дӯстони азиз, шумо метавонед озод бошед ай дарди сар, ай асабоният, ай наркҳои зиёд дар рӯ, ай простатит ёки ай дард дар шонаҳо ва дар дасту по. Барои табобат бародарои азиз, рақамҳо дар рӯи экран шумо дидестен. Дар шаҳри Москва, Санкт-Петербург ва Екатеринбург. шифо дар дасти Аллоҳ ай бародарои азиз. Леки суннати паёмбарӣ ҳиҷомаи ки метавонад шуморо ай наркҳои зиёд, дарди сар, асабоният, простатит, дард дар шонаҳо ёки хоб кардани дасту по наҷот диҳад. ва инчунин якчанд дороҳои гиёҳиро ширкати саллоҳ ҳиҷома барои шумо пешниҳод мекунад бародаро, ки барои тамоми дардҳо қариб кифоида дорад. Дар шаҳри Санкт-Петербург, Москва ва Екатеринбург муроҷиат кунед, иншоалло ки дастрас мешавад. шифо дар дасти Аллоҳ ай бародарои азиз. Леки суннати паёмбарӣ ҳиҷомаи ки метавонад шуморо ай наркҳои зиёд, дарди сар, асабоният, простатит, дард дар шонаҳо ёки хоб кардани дасту по наҷот диҳад.